табиб шахсе аст ки дониш, малака ва таҷрибаи худро дар пешгирӣ аз бемориҳо ва табобати беморон истифода бурда саломатии ҷисми инсонро мӯътадил нигоҳ медорад. дар барномаи навбатии рисолат мо атрофи рисолати касби табиб ва ё духтур ҳарф хоҳем зад. дар ҷомеаи имрӯза инсон ба бемориҳои гуногун гирифтор мешавад ки агар сари вақт муолиҷа нанамоем метавонанд ба оқибатҳои хатаровар моро дучор созанд. аз ин рӯ дар ҳифзи саломатии мо табиб мавқеи хоса дорад, зеро рисолати касбаш аз ӯ тақозо менамояд ки баҳри солим гардонидани саломатии инсон вазифаи аввалиндараҷаи худро назди халқ иҷро намояд. рисолати касби табиб ин пеш аз ҳама дар башардӯстист ва дуюм фидокорӣ, сеюм ҳис намудани дарди шахси дардманд, шахси бемор. барои чӣ? барое ки масалан вақте ки ман ба донишҷӯён ё бо таҷрибаомӯзон, бо ҷавононе ки касби табибиро интихоб мекунанд ҳам суҳбатам мешавам, вақте ки мулоқот мекунам вобаста ба таҷрибаи худ дар суҳбат бо онҳо ҳамин суханона такрор ба такрор ба онҳо мерасонам ки барои он ки шумо агар хоҳед ки табиб бошед, табиби муваффақ, табибе ки шуморо мардум ҳурмат кунад, қадр кунад, шумо пеш аз ҳама бояд фидокор бошед ва шумо бояд қаблан дониста бошед ки агар ки шумо касби табибиро интихоб кардед, шумо фақат як рисолат доред, ин хизмат ба халқ, хизмат ба аҳолӣ, хизмат ба мардум. касби табибӣ касбест ки хоси миллати форсу тоҷик аст, чунки устоди ҳамаи табибон авицена абуалӣ ибни сино мебошад. синои бузург мегӯяд ки табиб касе шуда метавонад ки дар ҷамъият аввал худашро ислоҳ кунад ва барои ислоҳ ва табобати мардум баъд кӯшад. чеҳраи болида ва дили меҳрубон яке аз хислатҳои табиб ба шумор меравад. ҳатто бо рӯҳи болида ва чеҳраи кушод пешвоз гирифтани бемор метавонад муолиҷае бошад ки рӯҳан бемор сиҳат ёбад. пас табибонро зарур меояд ки нисбати беморон ҳалиму меҳрубон бошанд, зеро бемор табиати нозук дорад ва метавонад дар як хатои кӯчак аз табиб дилсард шавад. табиб бояд ҳалим, зирак, донишманд ва аз ҷиҳати ақлониву рӯҳонӣ бояд пок ва дониши хуб дошта бошад. бо Алии Сино обрӯ нуфузе ки дар ҷамъият ёфт аз бетамаӣ, аз беғаразиш буд ва аз дониши баландаш буд ва табиби имрӯза низ бояд яке аз намунаҳои ҷомеаи имрӯза шавад ва дар муомила бо беморон дар хушсуханӣ ва рафтори хуб ба куллӣ фарқ кунад ва ҳар қадаре ки бемор ба эҳсосот дода шуда бошад ё ки ба аз бетоқатӣ, аз дарди асабонӣ бошад, табиб бояд ҳамон қадар ором гардад ва беморро ором намуда бо як хушӣ, бо як садоқати хуби табибӣ беморро қабул намояд. ва бисёри бемороне ҳастанд ки ба воситаи сухан табобат меёбанд. ҳатто абуалӣ ибни Сино тавсия медиҳад ки беморонро бо мусиқӣ низ табобат кунед, бо гапи хуш, бо сухани хуш. бисёри беморо аз бемории худшон фаромӯш мекунанд ва рӯҳияи шифоёбиашон меафзояд ва такя ба он мекунанд ки мо шифо меёбем ва дар он сурат бемор шифо меёбад. муносибати табиб бо бемор пеш аз ҳама бояд ки дар доираи бовари якдигар бошад. яъне ки мо бояд бо бемор ҳамин хел муносибат кунем ки бемор тамоми дарду дили худро, тамоми ҳамн фикри худро нисбати саломатӣ, нисбати ҳолати рӯҳӣ, равонӣ ва солимии худ ба мо ифшо кунад, яъне гуфта диҳад. аз тарафи дигар бояд мо муомилаи хуб дошта бошем, забони хуб дошта бошем, вобаста ба ана ҳамн категория гӯем ҳамн беморӣ ё ин ки бо ташхис ё ин ки худи шахсияте ки дар рӯ ба рӯи мо нишастааст ва ба мо муроҷиат кардааст ба табибон, бояд ки мо муносибати худро дар ҳамин самт дар бароҳ монем, яъне ки вобаста ба анамун ҳолати рӯҳию равонии бемор
бояд ки муносибат кунем, яъне ки дар ҳама ҳолат мо бояд худро як намуд нишон диҳем ё ин ки як намуд муносибате кунем ки бемор ба мо бовар кунад, то ин ки ҳамун чӣ шикоятҳое дорад аз ҳисоби саломатӣ аз ҷиҳати дарди рӯҳӣ ё равонӣ ба мо гуфта диҳад. ва аз тарафи дигар мо бояд кӯшиш кунем ки дар вақте ки бо бемор ҳамсӯҳбат мешавем ба ӯ ягон заррае ҳам бошад зарари рӯҳӣ равонӣ нарасонем, яъне ки мулоим бо одобона рӯ ба рӯ кушод гап занем, то ин ки дар боварии шахси бемор ворид шавем, то ин ки чунки дар ҳамин тиб ҳам як мафҳум аст ки аз суҳбат бо бемор мо қариб 70-80% аллакай ташхисро метавонем гузорем. барои он ки мо ташхис гузорем ва ҳолати беморро ҳис кунем, баҳо диҳем, мо бояд ки суҳбати хуш дошта бошем, то ин ки ҳамин маводҳо, он чизое ки барои мо далелҳо лозим аст барои ташхисгузорӣ мебаъда ва тавбат дастрас шавад. аз ин хотир табиб бояд ки ҳалим, меҳрубон, хушгуфтор, бо одоб, ҳамин гуна шахсият бошад. яке аз чунин шахсиятҳои барҷаста табиби ҳозиқ, олими машҳури дунё Абуалӣ ибни Сино мебошад, ки дар илми тиб саҳм гузоштааст ва мероси илмии ӯ имрӯз дастурамали ҳар як табиб ба шумор меравад. аз ин рӯ бояд табибон кӯшиш намоянд ки дониш, малака ва таҷрибаи худро сайқал дода яке аз пайравони Сино ва поягузори илми тиб бошанд. тиби Сино ба тамоми паҳлӯҳои хирад ва паҳлӯҳои зиндагӣ дар тарбияи насли наврас, дар тарбияи фарзандон, дар зимоми оиладорӣ, дар тамоми ҳаёти инсонӣ дар бар гирифтааст, ки имрӯз фалсафаи Сино яке аз фалсафаҳои бузургтарин дар илми тиб аст. ва табиб ҳамеша бояд дар кӯшиш бошад барои омӯзиш ҳар соат ҳар дақиқа бояд табиб биомӯзад, чунки табиб агар аз болои худаш кор накунад вай табиби содиқ шуда наметавонад. дар ҳақиқат солимӣ, саломатии аҳли ҳамин ҷомеа тоҷикон дар дасти ҳамин табибоне ки ҳозир имрӯз кор мекунанд, ҷавонон оянда дар дасти ҳаминҳо аст. аз ин хотир аз болои худ кор кардан, фидокорӣ, таҷриба омӯхтан, одобу рафтори хуб, муоширати хуб ва дар ҳама самтҳо табиб бояд намуна бошад, чӣ аз ҷиҳати ташаккули тарзи ҳаёти солим, ҳамчун тарғиб намудани ташвиқу тарғиби варзиш низ бояд ки табибон намуна бошанд ва дар ҷамъият на танҳо ман аз ҳамин солҳои зиёде ки зиёда аз 27 сол мешавад ба касби табибӣ машғул ҳастам, гуфтанӣ ҳастам ки табиб бояд сухандон бошад, табиб бояд забонро нағз донад, табиб бояд адабиётро нағз донад, адибонро нағз донад. барои чӣ? барои ки вақте ки шумо бо бемор ҳамсӯҳбат мешавед ва ҳис мекунед ки бемор ба ғайр аз оне ки бемор аст чӣ шавқу рағбат дорад ва агар шумо тавонед ки дар ҳамун самт шавқу рағбате ки он дорад бо ҳамсӯҳбат шавед. ҳаст беморе ки масалан адабиётро нағз медонад, шумо дар он ҳолат бояд ки донед шумо ҳам шеърро таҳлил карда тавонед. лозим мешавад ҳамин чизо то ки бемор ба шумо бовар кунад ва сатҳи пӯшида нест ки имрӯз аҳолии мо мардум низ як сатҳи баланди тиббӣ ҳам доранд, маърифати тиббӣ аз интернет, аз дигар шабакаҳо, аз дигар манбаъҳо мардум низ ба тиб завқ доранд, шавқ доранд, ба худ маълумотҳо доранд ва талаботҳои бемор ва дардманде ки имрӯз ба мо муроҷиат мекунад, ин тамоман дигар талаботҳо аст. яъне ки барои он ки мо ҷавобгӯ бошем ба ҳамин талаботи мардум бояд ки албатта аз ҳама анамун паҳлӯҳое ки ман номбар кардам бояд бархурдор бошем. ҳамин аз талаботи касби табибӣ аз шахси табиб.
ҳар нафаре ки касби табибиро пеша менамояд, пеш аз ҳама дили соф, содиқ ба касби худ ва мақсади беморонро табобат намуданро дар дил парварад. зеро набояд касби табибиро аз рӯи тамаъ интихоб кард, балки барои солимии насли инсонӣ ва хизмат намудан ба беморон бошад, то шараф ва номи табибро сазовор гардад. пеш аз ҳама касби табибӣ аз шахс фидокориро талаб мекунад. яъне ки дар ҳолате ки ёрии шумо, кӯмаки шумо лозим мешавад ба шахси бемор, ба шахси муроҷиаткунанда, ба шахси дардманд, дар ҳамин ҳолат мо бояд ки аз баҳри ҳама дигар амалҳо, дигар рафторҳо, дигар ҳолатҳои зиндагӣ аст бояд гузаранд табиб ва танҳо дар фикри ёрӣ расондан бошад. яъне ки дар фикри сари вақт ба муроҷиати шаҳрванд ҷавоб додан, ба муоина гузарондан, табобат ва дигар. пеш аз ҳама ин фидокорӣ аст. дуюм, ин чӣ хеле ки ман қайд кардам, одоби рафтор аст. сеюм, ин зеҳн, қобилияти баланди зеҳниро талаб мекунад. чунки табиб метавонад на танҳо дар таҷриба амалӣ аз шахси бо таҷриба ба худ ягон таҷриба гирад. ва ғайр аз ин, шахс бояд қобилияти баланди зеҳнӣ дошта бошад ки ҳар як мушкилот, душворие ки дар тархис, дар табобат ба ӯ рӯбарӯ мешавад, пеш меояд, барои ҳал кардани мушкилот бояд аз болои худ кор кунад. табиб бояд ҳама вақт, ман чӣ хел дар аввал қайд кардам, вақти холиро бояд ки беҳуда сарф накунад. яъне чунки илми тиб ин илме аст ки соат ба соат, лаҳза ба лаҳза, рӯз ба рӯз дар тараққӣ, дар нумӯ, дар инкишоф аст. яъне мо чӣ хеле ки медонем, ҳаррӯза навовариҳо дар соҳаи тандурустӣ, дар соҳаи тиб дар тамоми дунё ба амал меоянд. лекин пеш аз ҳама мо бояд фаромӯш накунем ки миллати мо тоҷикон, мо ворисони Сино ҳастем ва бузургтарин шахс дар ҷодаи тиб, дар ҷодаи фалсафа ин Абуалӣ ибни Синои бузурги мо ҳаст. аз ин хотир мо барои он ки сазовор бошем, мо бори дигар таъкидам шавад, бояд ки аз тамоми адабиётҳои ҳам гузашта, ҳам муосири тиббӣ табиб бояд истифода барад. устод Рӯдакӣ мегӯяд ки бирав аз таҷрибаи рӯзгор баҳра бигир, ки баҳри дафъи ҳаводис туро ба кор ояд. вақте ки табиб солҳои тӯлонӣ кор мекунад ва аз болои беморош ва ҳар як беморе ки вай ташхису табобат мекунад ва барои оянда як чизе аз худаш мондан ҳаракат кӯшиш мекунад, дар он сурат вай табиби содиқ шуда метавонад. мисол фарз кардем, агар табиб фақат дониши китобӣ дошта бошад, танҳо хонда бошаду дар амал кор накарда бошад, дар русо мегӯянд клинически мышление, яъне ки фикронӣ ҳақиқӣ нисбати бемор. пеш аз ҳама табиб бояд донад ки табиб ва омӯзгор ин унвон аст. ин ҳамчун касб не, ира унвон. барои чӣ? барои он ки дилхоҳ табибро дар кадом ҳолате ки набошад дар ҷамъият, вақте ки муроҷиат мекунанд ба он о табиб ё ин ки доктор мегӯянд, худ бинед ки ин як ҳурмату иззати мардума нишон медиҳад. агар гирем масалан муҳандис, дигар ман ягон касби дигарро вай карда нестам, ё ин ки ронанда, дигар ё ин ки кафшергар, дуредгар, дилхоҳ касби дигар бошад, ҳеҷ вақт мардум вақте ки муроҷиат кунад ҳӯ дуредгар ё ҳӯ кафшергар ё ҳӯ ронанда гуфта, мумкин ки ба иззати нафси ҳамун шахсам расад, ё ин ки ин чиз маъмул нест, ин нодуруст ҳисобида мешавад. лекин вақте ки ҳо муаллим ё ин ки ҳо доктор мегӯянд, бинед ки ин ҳам маъмул аст дар байни мардум, ҳам ин ҳамчун унвон аст, ин ҳамчун касб нест. пеш аз ҳама мо бояд ба қадри анамин унвон, ина русо призвание мегӯянд, ина мо унвонам гуфта метавонем ки ин ҳамин аст, ин аз касбам боло меистад, аз ихтисос боло меистад ҳамин ду ҳолат, ҳамин ду вожаё ки гӯем табиб ва омӯзгор. аз ин хотир ҳамин чизро бояд ки табибон дарк кунанд.
ҳолатҳое мешавад ки беморон нисбати табибон норозигӣ баён мекунанд. шояд бархе барои манфиати шахсии худ ва бархе тасодуфӣ ин касбро интихоб намуда бошад. ҳарчанд дар ин хусус ақидаҳо гуногун аст, вале назари мутахассисон қобили қабул мебошад ки барои табибони ҷавон дастурамале бошад ба маврид. барои табиб шудан масъулияти баланди аввал шахсият лозим аст. ҳар як шахс бояд ки масъулият дошта бошад, чунки агар ки шахсе ки масъулият надошта бошад вай табиб шудан наметавонад. яке аз бузургони мо гуфтааст ки тиб арчи ба мартабат баланд аст, он илм талаб ки судманд аст. илми тиб илми бузург аст, лекин табиб бояд шахсе шавад ки дар ҳақиқат барои хизмати мардум кӯшиш менамояд. табиби хуба халқ таъмин мекунад. аввали ибн Сино мегӯяд ки табиби хуба маош не, халқ худаш таъминш мекунад, лекин тамаъкор набошад. табиб бояд тамаъ накунад. табибо нисбати тамаъкорӣ ҳеҷ вақт бояд ки тамаъкор табиб бояд набошад. табиб ҳамун шахсияте бояд бошад ки дар ҳақиқат барои солимии миллат ҳаракат кунад, барои ободии ватану кишвар ҳаракат кунад. тамаъкорӣ ин худаш як хислати пасти инсонист. ман ин гуна табибонро табибони тасодуфӣ меномам, чунки мешавад ҳолатҳо. ман дар аввал қайд кардам ки ман солҳое ки бо донишҷӯён сару кор доштам, дарс мегуфтам, ҳама вақт ба донишҷӯён як нуқтаро таъкид мекардам ки дар тиб, дар илми тиб бояд шахси тасодуфӣ набошад. тиб ин ҳавою ҳавас нест, чунки мо медонем пӯшида нест. дар бисёр мавридҳо мешавад ки одамон фикр мекунанд ки масалан касби табиб, касби омӯзгор, ин касбҳое ҳастанд ки шахсоне ки ҳамин табибони обрӯманд ҳастанд ё омӯзгорони педагогони обрӯманд ҳастанд дар ҷамъият, як нуфузу қадри қимати худро доранд. барои ҳамин мумкин баъзеҳо ба ҳамин корҳо пайравӣ карда мехоҳанд ки вай шаванд, ҳамин табиб шаванд. дар ин ҳолат бори дигар мегӯям ки ҳамаи анамун сифатҳое ки мо пеш ироа кардем, гуфтем, ҳамун сифатҳо бояд бошад. лекин мутаассифона мумкин бошанд дар байни табибон ҳам шахсони тасодуфие ки лекин ҳаёт инро нишон медиҳад. ин гуна шахсоне ки муносибати хуб надоранд, муомилаи хуб надоранд, ё ин ки анамун дарди беморро худ ҳис намекунанд ва дигар манфиатҳоро дар худ ҷой додаанд, на рисолати табибӣ, шифо, шафоат, кӯмак, таърих худ ин чизҳоро вақт ин чизҳоро исбот мекунад. ин гуна шахсон худ аз ҳамин соҳа берун мешаванд. ва мо инро масалан ман шахсан дар таҷрибаи кории худ чандин солаи худ дидагӣ ҳастам ки ҳамин гуна шахсон худ ба дигар соҳаҳо баъд рӯ меоранд, майл мекунанд, чунки онҳо анам рисолати асосии табибӣ, яъне ки ҳамавақт дар хизмат будан, дар фикри ёрӣ расондан ба бемор, ҳамин чизро дар худ наёфтанд. барои ҳамин онҳо бо ҳар гуна баҳона, ҳар гуна ҳолатҳо мешавад ки аз ҳамин чиз ё даст мекашанд ё маҷбур мешаванд даст кашанд аз ҳамин табибӣ ва онҳо мераванд. имрӯз ки табибони мо дар тамоми гӯшаҳои дунё кор мекунанд, хусусан хатмкунондаҳои донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон, донишҷӯёни мо ва мубодилаи байни донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ва давлатҳои дунё имрӯз донишҷӯёни эшон дар мо мехонанд ва аз мо дар хориҷа мехонанд ва табибони Тоҷикистон дар тамоми дунё кор мекунанд. ман гуфтаниям ки табиби тоҷик имрӯз як мавқеи худша ёфтааст ва барои пешгирии ҳар гуна бемориҳо кӯшиши ғайрати зиёде карда истанд. ҳатто дар бораи пешгирӣ намудани бисёр бемориҳои сироятӣ ҳам пешвои миллат дар суханрониҳои худ ҳамаша таъкид мекунад ва дар ҳамин асно гуфтанем ки табибони мо бояд ҳамавақт дар пешгирӣ намудани бемориҳо ва табобати онҳо мавқеи аввал дошта бошанд ва ҳамеша барои солимии миллат кӯшиши ғайрати худро дариғ надоранд.
ҷомеаи солим аз насли солим вобастагӣ дорад. имрӯз бо пешрафти илму техника ва дастгирӣ бевоситаи ҳукумати кишвар тамоми беморхонаҳо бо техникаҳои ҳозиразамон муҷаҳҳаз гардонида шуда ва бо мутахассисони баландтаҷриба таъмин гардиданд, ки ин ҳама аз сулҳу субот ва осудагии ватан шаҳодат медиҳад. пас табибонро зарур мебояд, ки ин ҳама неъматҳои даврони истиқлолро самаранок истифода бурда, яке аз пайравони сино ва фарзанди содиқи халқу миллат ва ватани азизи хеш бошанд.